салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. Эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, яки замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесум аст. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Кушониён, 3 комната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат нархаш бошад. 220 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. Квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳмансур, 3 комната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 215 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, кӯчаи Симентфурӯшо, 1 сотиқ замин, 2 дар хона, ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. нархаш бошад 200 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина хонаи замини фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳоти Гулшан, 8 сотиқ замин, фундаменти 3 дар хона бо калидор, рехтагӣ тайёр. нархаш бошад 20 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, 3 комната квартира дар 11 этаж қарор дорад. 64 метр квадрат нархаш бошад. 186 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи деҳоти 12, 3 комната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 75 метр квадрат нархаш бошад. 280 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар ваҳдат, 1 комната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 28 метр квадрат нархаш бошад. 130 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. хона бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар ваҳдат, 1 комната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 49 метр квадрат нархаш бошад. 175 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам.